Ассалому алайкум, дӯстон. Шумо дар шабакаи беҳтарин, яъне Нокаут ТЖ, қарор дорем ва мо имрӯз дар бораи Нурулло Алиев ба UFC рафтанаш гап мезанем. Чӣ тавр ба UFC рафтани Нурулло ҳама дар ҳайратанд ва чӣ гуна аллакай Нурулло виза гирифтан, ин як маҳорати баланди дигари варзишгар аст. Гапа бисёр намекунем, мо барои шумо видеоролики беҳтарин омода кардем. Барои ҳамун зангулача ва обуна шудан ва албатта лайка ба шата задана фаромӯш намекунем. Дар ҳақиқат лайки шумо шабакаи Нокаут ТЖ-ра пеш мебарад. Ҳозир бошад, тамошои хуб орзумандам. Нурулло Алиев дар бораи ба UFC рафтану виза доштанаш дар мусоҳиба бо журналисти рус Игор Лазорин хабар дод. Ҳамчунин ӯ пас аз ба UFC рафтанаш бо ҷанговарони машҳур ҷанг карданаш якчанд сухан гуфт. Марҳамат, видеоро худтон тамошо кунед. Виза есть? Виза есть, алхамдулилля. Что дальше? Дальше сейчас посмотрим, что, какие предложения будут. Как ты думаешь, когда решите вы что-то? Вот на днях должно решиться. Ну, на днях, ну, неделя нам хватит, чтобы решить. Я уеду туда или здесь бой проведу. А ты если прям готов улететь? Да, если бой здесь будет, то, думаю, в Америке буду готовиться. Приеду здесь. American Top Team? Или American Top Team, Сэнфорд. Или Сэнфорд. А И с кем ты, кстати, подраться хотел бы? Я? Так вот, технически. Я хочу громкое имя, брат. Да, я хочу просто проверить, как что, перед UFC. Все нормально. Или, Фиксируем. или в UFC сразу, кто знает. Хорош. Хуб, дӯстон, ин буд хабари тоза аз ҷанговари тоҷик Нурулло Алиев. Шумо Нуруллоро дар UFC дидан мехоҳед ва бо кадом ҷанговари машҳур ҷанги Нуруллоро интизоред? Дар комментария ҷавобтонро нависед, ман ҳамаша мехонам ва беҳтариноша лайк мемонам. Ҳамин ки хабари шартнома бастани Нурулло Алиев аниқ шуд, мо ҳатман ба шумо якум шуда хабар медиҳем. Барои ин зангулачаро гирён кунед, то ки бехабар намонед. Худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва доим бо шабакаи беҳтарин, яъне Нокаут ТЖ, бошед. То видеоролики навбатӣ, хайр. Ай Тоҷикистон, ҳамада салом, мардои лоӣ, бачои тоҷик. Ай Тоҷикистон, ҳамада салом.